O'zbekiston mansabdorон тариқи телевизион ошкоро узрхоҳӣ намуданд. Азимҷон Аскаров дар колонияи Қирғизистон вафот кард. Тоҷикистон иди Қурбон бидуни намози идона. 24 июл роҳбарони маъмурияти 11 ноҳияи шаҳри Тошканд бо дархости сокинон тариқи телевизион баромад карда узрхоҳӣ намуданд. Чӣ тавре ки нашрияи газета УЗ хабар медиҳад, мақомоти расмӣ ба сокинон тариқи шабакаи телевизионии оилавӣ муроҷиат карда аз омодасозии нокифоя ба пандемия ва сустии мубориза бо сирояти коронавирус узр пурсиданд. Barchamiz yig'ildik. Sizlarga murojaatimiz bo'yicha haqiqatda pandemiyaning keng tarqalishi, ayrim oilalarda yaqinlarining ko'z yumishi, bu barcha vaqtida amalga oshirilmagan ishlar sababli biza shaxsan shu tumanni barcha rahbariyati uzr so'raymiz. дар навбати худ истифодабарандагони шабакаҳои иҷтимоӣ дар O'zbekiston ин амали мансабдоронро худнамоишдиҳӣ ва масхарабозӣ номиданд. Масхарабозӣ дар айни омодагист. Шумо аз президент узр пурсидед? Дар арафаи зодрӯзӣ ногаҳон ҳама дар як вақт як рӯз ба телевизион омада узрхоҳӣ намуданд. Менависад яке аз истифодабарандагони сомонаҳои иҷтимоӣ. Qanaqa xatoga yo'l qo'yib, sizlar bilan qanaqa qo'pol muomalada bo'lgan bo'lsa, birinchi navbatda viloyat hokimi sifatida men uzr so'rayman. дар O'zbekiston oshkoro дар байни мансабдорон бахшиш пурсидан ба анъана табдил ёфтааст. Масалан, пас аз хароб кардани хонаҳо дар минтақаҳои кишвар ва эътирози минбаъдаи аҳолӣ, Шавкат Мирзиёев моҳи августи соли гузашта ҳокимонро барои қонуншиканӣ танқид кард ва аз онҳо даъват кард, ки аз мардум узр пурсанд. Kim sizlarga aytdim, men sizlarga qaysinga topshiriq berdim, buzgin deb. Birontanga topshiriq bergan yo'qman. Buz uydi, o'qil uydi, bola qil. Баъд аз ин ҳокимон ба таври ошкоро узр пурсиданд ва узрҳои худро ба видео сабт карда дар шабакаи YouTube ҷойгир намуданро оғоз карданд. Men uzr so'rayman. Ijtimoiy tarmoqlarda ishtirok etayotgan, ommaviy axborot vositalarida bugungi kunda ҳомии ҳуқуқи инсон Азимҷон Аскаров, ки дар рӯйдодҳои соли 2010 дар ҷануби Қирғизистон бо иттиҳоми бар дурӯғ айбдор дониста шудааст, дар маҳбас даргузашт. Азимҷон Аскаров, ки дар муассисаи ислоҳии рақами 19 адои ҷазо мекард, рӯзи 24 июл бо ёрии таъҷилӣ ба қисми тиббии колонияи ислоҳии рақами 47 интиқол дода шуд. қаблан дар хусуси бемории Азимҷон Аскаров ҳимоятгари ӯ Валериан Вахитов хабар дода буд. Бо сабаби вазъи бади саломатии ӯ, созмонҳои байналмилалии ҳуқуқи башар талаб доштанд, ки ӯро аз маҳбас озод кунанд. Пас аз ҳодисаҳои моҳи июни соли 2010, ӯ бо гумони ташкили ошӯбҳо ва шарикӣ дар куштори корманди полис боздошт гардида буд. Нашей стороны, нашего государства мы должны были представить неопровержимые доказательства вины. ҳама хешовандон ва дӯстони ӯ ва инчунин ташкилотҳои байналмилалии ҳуқуқи башар бо як овоз изҳор доштанд, ки парвандаи ҷиноӣ алайҳи Азимҷон Аскаров бофта шудааст. марҳум ҳамчун мубориз барои адолат ва ҳимоятгари мусулмонони мазлум маъруф буд. ёдрас мекунем, ки санаи 24 январи соли 2017 додгоҳи вилояти Чуйский баррасии парвандаро бо сабабҳои нав ошкор шуда оғоз кард, аммо дар ниҳоят қарори қаблиро бетағйир гузошт. айнан ҳамин қарорро 13 майи соли 2020 додгоҳи олӣ низ дастгирӣ кард. шӯрои уламои маркази исломии Тоҷикистон 22 июл санаи таҷлили иди Қурбонро эълон кард. Саид Мукаррам Абдуқодирзода, раиси шӯрои уламо, гуфт, ки ид дар кишвар 31 июл ҷашн гирифта мешавад, вале аз сабаби коронавирус намози дастаҷамъонаи идона гузошта намешавад. افضل و بهتر و خوبتر است اگر که انجام میدهد یک ساعت بعدی آفتاب برآمدنم. مفتی توجیکستان توصیه داده است که مسلمانان مراسم ذبح قربان را یک ساعت پس از برآمدن آفتاب برگزار کنند و از عنعنه عیدگردک دست کشند. تصمیم نگذاشتن نماز دست جمعی با توصیه سرریاست مبارزه علیه کرونا ویروس قبول شده است. خبر دادند به خبرنگاران در مرکز اسلامی تاجیکستان. خصوصا افرادی که مرده تازه دارن، یعنی افراد پدرشون گذشته یا که فرزنداشون یا مادرشون گذشتن، مردم ما عادتا میرن در اون خانه ها دعا میکنن، تعزیه بیان میکنن. یادرس میکنیم که عید رمضان نیز بدون نماز دست جمعی برگزار شده بود. مسجدها در تاجیکستان بنابر وضع اپیدمیولوژی در اول ماه مارس بسته شدند.
ҷолиби диққат аст, ки пас аз баста шудани масҷидҳо дар кишвар, тамрини омодагӣ ба чорабиниҳои идона ба ифтихори Наврӯз бо ҷалби донишҷӯёни мактабҳо ва донишгоҳҳо идома дошт ва 21 март дар шаҳрҳои калони Тоҷикистон чорабиниҳои идона бахшида ба Наврӯз баргузор гардид. Бисёре аз сокинони Тоҷикистон як суоле доранд: оё манъи намозҳои дастаҷамъӣ дар масҷидҳо марбут ба нигаронии саломатии сокинони Тоҷикистон аст ва ё бо истифода аз ин вазъ мақомот тасмим гирифтанд, ки мардумро дар пайравии дини худ бори дигар маҳдуд кунанд? зеро зиёда аз 2 моҳ аст, ки дар Тоҷикистон тамоми бозорҳо, қаҳвахонаҳо, тарабхонаҳо ва мағозаҳо фаъолият доранд. мувофиқи мазҳаби ҳанафӣ, ки мардуми минтақа тӯли ҳазор солҳо инҷониб пайравӣ мекунанд, ҳукми гузоштани намози идонаи дастаҷамъӣ воҷиб буда, тарккунандаи он муртакиби гуноҳ мегардад.